салом бинандагони азиз. Мусаллам аст ки яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакати мо ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ аст. Ва ҳоло ба хотири расидан ба истиқлолияти энергетикӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои зиёдеро амалӣ намудаанд. Сар карда аз таъсис додани ташкил ва роҳандозӣ намудани нерӯгоҳҳои барқи обӣ ки дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд ва инчунин таҷдиди назар намудани он нерӯгоҳҳои барқи обие ки дар даврони пешин амал мекарданд ва зина ба зина бо таҷдиду ба амал баровардани нерӯгоҳҳои барқи пешин ва солба сол ба истифода додани нерӯгоҳҳои барқии нав дида истодем ки дар самти соҳаи энергетика бевосита рушди ин низом таъмин шуда истодааст ва ҳоло гуфтан мумкин аст ки дар паёми президенти мамлакат ба маҷлиси олӣ санаи 16 декабри соли 2025 низ қайд намуданд ки гузаштан ба низоми билингӣ ки дар соҳаи энергетика бевосита дахл дорад ҳадди пардохтҳои хизматрасонии ин соҳаро низ ба танзим овардааст ва акнун мо мушоҳида менамоем ки бо гузаштан ба низоми нави пардохтҳо саривақтӣ анҷом шудани ҳар гуна хизматрасониҳои давлатӣ махсусан хизматрасониҳое ки аз ҷониби низоми энергетикии кишвар ба мардуми кишвар роҳандозӣ мешавад баралло мушоҳида мегардад ва ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари нерӯгоҳҳои барқии обӣ инчунин нерӯгоҳҳои алтернативӣ аз лиҳози офтобӣ бод ва дигар сарчашмаҳо тавлиди энергия низ роҳандозӣ шуда истодааст. ҳатто дар паёмашон президенти мамлакат дар соли 2024 низ қайд намуданд ки акнун мо метавонем ба хотири таъмини бештари аҳолии мамлакат бо барқи дохилӣ нерӯгоҳҳои барқӣ аз лиҳози офтоб нерӯдиҳандаро низ созем ва ба хотири ҳамин ба вазорату мақомотҳои дахлдори соҳа муваззаф намуданд вазифадор намуданд ки дар минтақаи суғд аллакай таъсиси ин гуна нерӯгоҳҳои барқии обӣ оғоз ёбад ва дар соли ҷорӣ низ яъне дар санаи 16 декабри соли 2025 низ дар паёмашон президенти мамлакат низ бори дигар таъкид карданд ки дар қисмати вилояти хатлон низ чунин нерӯгоҳи барқӣ сохта ба истифода дода шавад. бибинем ки бо истифода додани ана ҳамин гуна нерӯгоҳҳои барқӣ ҳам барқии обӣ ва ҳам аз лиҳози офтобӣ нерӯдиҳанда фикр мекунам ба низоми энергетикии кишвар аллакай боз чанд киловатт соати дигар нерӯи барқ илова мешавад ки барои манфиати ҳам давлат ва ҳам ҷомеаи Тоҷикистон шуда метавонад. ҳоло вобаста ба масъалаи мазкур суҳбате дорем бо омӯзгори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон номзади илмҳои иқтисодӣ Фирдавс Соҳибов. Мехостам вобаста ба рушди соҳаи энергетика чанде андешаҳои худро баён менамудед. Ташаккури зиёд. Устоди муҳтарам, албатта масъалае ки имрӯз матраҳ мешавад ин яке аз масъалаҳои мубрам мебошад, зеро умуман захираҳои энергетикии сӯзишворӣ дар ҷаҳон афзалияти хоса дошта кишварҳо кӯшиш доранд ки самаранок аз ин захираи нодир истифода намоянд, махсусан аз захираҳое ки барқароршавандаанд. ҷумҳурии Тоҷикистон ки 93% миқёси онро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, дорои захираҳои бои гидроэнергетикӣ мебошад. албатта аз рӯи ин афзалияти ин захираи нодир, яъне захираи гидроэнергетикӣ, ҳукумати кишвар низ кӯшиш ба харҷ медиҳад ки ин соҳа рӯз то рӯз рушд дода шавад. зеро муҳаррики асосии пешбурди дигар соҳаҳои иқтисодиёт ин энергетика мешавад, низоми электроэнергетикӣ махсусан. чунки агар ки устоди муҳтарам назар афканем, дар муддати 10 соли охир чӣ хеле ки дар паём пешвои миллат гуфта гузаштанд, зиёда аз 2600 корхонаи истеҳсолӣ ба кор андохта шудааст ки ин ҳар як корхонаи таъсис дода шуда бо талаб мекунад ки нерӯи барқии барзиёд истеҳсол карда шавад. чунки агар новобаста аз зиёдшавии корхонаам нигоҳ кунем, ҳамасола
сохтмонҳои дигар иншоотҳои иҷтимоӣ низ зиёд шуда истодааст. ҳамчунин истеъмолот аз ҷониби аҳолӣ низ зиёд шуда истодааст. яъне ки тамоюли зиёдшавии истеъмолот ба назар мерасад. бинобар ин яке аз захираҳое ки барои Тоҷикистон истифодааш муфид аст, ин захираи гидроэнергетикӣ мебошад. албатта бунёд намудани нерӯгоҳҳои барқии обӣ хароҷоти зиёд, моҳлати зиёд ва заҳмати зиёдро талаб мекунад. лекин дар истеҳсоли нерӯи барқи арзонтарин дар ҳамин намуди захираи энергетикӣ мебошад. албатта шумо худрасон кардед дуер ба захираҳои барқароршаванда, захираҳои алтернативӣ гуфта гузаштед. захираҳои барқароршаванда ҳаст дар мо ҳам бод, ҳам захираҳои офтобӣ. чунки аз рӯи тадқиқотҳои илман асоснок шуда, ҷумҳурии Тоҷикистон аз 366 рӯзи сол 300 то 330 рӯз рӯзҳои офтобӣ дорад, ки ин хеле сатҳи баланди ба вуҷудоварандии иқтидори истеҳсолӣ мебошад. агар ки бо кишвари Олмон муқоиса кунем, яъне ки ду баробар аст. яъне ки мо дар миқёсе кишвари мо ҷой гирифтааст, ки дар минтақаи ҷой гирифтааст, ки аллакай ҳамин захираам барои мо ҳамчун як неъмат аст. мо бояд аз ин захира низ самаранок истифода барем. албатта аллакай ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки дар ду минтақаи кишвар, яъне ки вилояти Суғд ва вилояти Хатлон, истеҳсоли нерӯи барқро бо истифода аз ин захираи барқароршаванда ба роҳ монад. аллакай корҳо рафта истоданд. дар вилояти Суғд 250 мегаватт ва дар вилояти Хатлон низ ба андозаи 250 мегаватт корҳои сохтмонии нерӯгоҳҳои барқии офтобӣ ба роҳ монда шудааст. албатта дар баробари ин қайд кардан зарур аст, ки ба сифати захираи алтернативии истеҳсоли нерӯи барқ ангиштро низ мисол овардан мумкин аст. ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷиҳати захираи ангишт низ бояст истифода бурда истодем. лекин баъзе аз ташкилотҳои хориҷӣ кӯшиш мекунанд, ки ҳамин ангишт камтар истифода бурда шуда, бештар чӣ истифода бурда шавад? захираҳои барқароршаванда. айнан ҳамин тасмимам аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта шудааст. солҳои 23-37 стратегия қабул шудааст, стратегияи рушди иқтисоди сабз. аллакай такя намудан ба ҳамин стратегия аз мо тақозо мекунад, ки захираҳои барқароршавандаро бештар истифода барем. аз лиҳози ҷуғрофӣ ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр як ҷои хуб ҷойгир шудааст ва мо имконияте дорем, ки ҳар он неъмате ки ба мо дода шудааст, яъне табиат додааст ва маконе ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир аст, аз онҳо истифода барем. сар карда аз ҳамон об, чиқадре ки шумо дуруст таъкид кардед, ҳамин офтобе ки ин қадар барои мо хубам муҳайё аст ва дигар сарчашмаҳои алтернативе ки дар инҷо номбар кардед. вале ҳоло ба хотири таъсис додану ташкил кардани ҳамин гуна нерӯгоҳҳои барқии обӣ, ҳам обию ҳам офтобию ҳам бодӣ, албатта шумо дуруст ҳам қайд кардед, ки заҳматҳои зиёд, маблағҳои зиёд, сарчашмаҳои зиёди молиявӣ лозим ҳастанд ва дар баробари ин инчунин мутахассисони соҳа бояд дар ин қисмат тайёр карда шаванд. чаро ки ҳоло дар паёмашон низ президенти мамлакат таъкид карданд, ки ба хотири рушди ҳама гуна соҳаҳо албатта мутахассис бояд бошад. ҳоло бинед, мо ба низоми иқтисоди рақамӣ низ гузашта истодем, ки дар ин низом асосаш ин технологияҳои муосир аст. яъне асоси рушди иқтисоди рақамӣ ин технологияи муосирро дар бар мегирад. акнун шумо низ гуфта метавонед, муаллими азиз, ки ба хотири тақвият бахшидану рушди низоми энергетикии кишвар чӣ гуна тадбирҳо дар самти иқтисоди рақамӣ андешида шуда истодааст ва чӣ гуна технологияҳои навин метавонанд дар ҳам барқарор, ҳам таҷдид ва ҳам каммасраф истифода шудани анамин гуна нерӯгоҳи барқ
барои ҳам мардум ва ҳам барои давлат манфиате оварда бошад. роҳандозӣ намудани истифодаи фурӯзонакҳои камасраф то ба имрӯз аллакай самараи худашро нишон дод. Ва дар баробари ин агар ки нигоҳ кунем, насб намудани ҳисобкунакҳои барқие ки имрӯз ба низоми билингӣ ҳамроҳ карда шудааст, инҳо низ ба тадриҷ талафоти нерӯи барқро коҳиш доданд. ҳама ин чиз, ин ҳадафҳои ҳукумат ба он равона карда шудааст ки талафот дар низоми энергетикӣ коҳиш дода шуда, самарабахшии истифодаи нерӯи барқ баланд бардошта шавад. Албатта агар ки муқоиса кунем, ба таври қиёсӣ нигоҳ кунем, соли 2016-17 тақрибан, агар хато накунам, 17-18% талафот ташкил медод, талафоти нерӯи барқ. Лекин имрӯз агар қиёс кунем, ба 8% фуроварда шудааст, ки ин нишон дод аллакай як дараҷаи баланди коҳиш додани талафоти нерӯи барқ аст. Сарчашма мегирад аз истифодаи технологияи муосир аст. ҳама ин чиз самарабахшии истифодаи ҳамин гуна технология аст. албатта Тоҷикистон агар нигоҳ кунед, аллакай пешои миллат гуфта гузаштанд дар паём, ки соли 2027 дар баробари ба кор андохтани агрегати сеюми нерӯгоҳи барқии обии Роғун истиқлолияти энергетикӣ комилан таъмин карда мешавад. Ба ин чиз мо боварӣ дорем, барои чӣ ки аллакай мушоҳидаҳо нишон медиҳад, аз соли 2015 то 2025 истеҳсоли нерӯи барқ ба андозаи 7 миллиард киловатт-соат зиёд карда шуд, ки инам 31% аст, ин кам нест. агар ки ба захираҳои энергетикӣ нигоҳ кунем, иқтидори истеҳсолии нерӯи барқ аз рӯи захираҳои гидроэнергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон 527 миллиард киловатт-соатро ташкил медиҳад, ки мо ҳамагӣ имрӯз 24 миллиард киловатт-соат истеҳсол мекунем. бо баро андохтани чунин стратегияи ояндасоз мо боварӣ дорем, ки чӣ дурнамое ки ҳукумат пеши худ гузоштааст, мо ноил мешавем. аз ҳамон сарчашмаҳо, аз ҳамон захираҳое ки мо дорем, танҳо ҳоло дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳадди аз 5 то 10% танҳо истифода бурда мешавад. ҳамин не ҳоло дар шароити имрӯза яке аз масъалае ки дар қисмати истифодаи нерӯи барқ аст, ин ҳамон маърифати истифодабарии ҳамин нерӯи барқ. чаро ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сол ба сол зиёд шудани нерӯи барқ бисёр корҳоро анҷом дода истодааст. ҳатто бибинед имрӯз иншооти бузурги аср, иншооти нерӯгоҳи барқии обии Роғун, ки дар ин ҳад фикр мекунам дар ҷаҳон қариб ки назирам надорад ва ба хотири боз ҳам зиёд шудан, чӣ ки шумо гуфтед, аз технологияҳои навин истифода карда истоданд, аз шаклҳои пардохтии нав истифода шуда истодааст. акнун коргоҳу корхонаҳо ҳам зиёд шуданд ва инчунин талаботи аҳолине, ки аҳолиам афзуда аст. агар мо назар афканем, дар паёмашон президенти мамлакат қайд карданд, ки агар мо дар соли 2015 8.5 миллион аҳолӣ дошта бошем, аллакай ин теъдод ба ҳадди 2.7 миллион нафар расидааст. яъне зиёдшавии аҳолӣ низ албатта у талаботи нерӯи барқ аст, зиёдшавии коргоҳу корхона ҳам. ҳоло шумо ҳам гуфтед, ки дар замони истиқлолият чӣ қадар корхонаҳои зиёди саноатӣ рӯи кор омаданд, ки ин албатта ҳама талабот ба нерӯи барқ аст. албатта фарҳангу маданият ин як хислати инсонӣ аст, ки дар ҳама соҳаҳо зарурати аввалин дараҷа дорад. баланд бардоштани он, мардуми шарифи Тоҷикистон бояд ки аз ин неъмате ки дода шудааст самаранок истифода барад. нерӯи барқе ки истеҳсол карда мешавад, албатта баъзе мушкилоте ки ба вуҷуд меоянд, ин дар фасли сармо аст. бояд ҳамин вақт фарҳанги баланди истифодабарӣ ба роҳ андозанд. аз ҳар гуна таҷҳизотҳое ки сарфи беҳуда ва самараи паст доранд, аз он даст кашанд. аз он чизе истифода намоянд, ки камасраф бошаду тибқи талабот бошад. чунки фасли сармо ин фасле ҳаст, ки ҷоришавии обҳои дарё коҳиш меёбад дар ин фасл. лекин талабот ба истеъмоли нерӯи барқ зиёд мешавад. албатта дар шаҳрҳо мо агар нигоҳ кунем, дар шаҳри Душанбе кӯмак ҳаст аз ҷониби марказҳои гармидиҳии барқӣ.
که هم برق استحصال میکنند و هم گرمی. لیکن در ناحیه ها، در منطقه هایی که ناحیه هستند یا که دوردست هستند، در اون جاها گرمی توسط نیروی برق استحصال کرده می شود. البته این مشکلی رو به میان میآورد که هم گرمی و هم روشنایی توسط محض نیروی برق تامین کرده شود. به همین خاطر باید که شهروندان از استفاده هر گونه تجهیزاتی که خرج زیاد نیروی برق دارند دست کشند. در برابر این حالا از جانب حکومت نیز وابسته به استفاده پانل های آفتابی از جانب اهالی کشور همین گونه اجازت ها داده شد و دیده شدیم که در بسیاری از مناطق کشور اکنون مردم کارگاه و کارخانه ها اکنون زینه به زینه به این نظام نیز گذشته ایستادند. یعنی نصب پانل های آفتابی، اندیشه شما وابسته به همین نصب و وصل پانل های آفتابی در مناطق گوناگون کشور. چیزی که در بالا گفته گذاشتیم، این به حساب میونه 300 روزی آفتابی، این روزی کم نیست. طریق که پوره این سال است میتواند یعنی دائما و برق انتقال طلبات استعمالات اهالی رو به روشنایی تامین کند. اینچنین استفاده پانل های آفتابی از جانب خود شهروندان البته امروز مشاهده می‌گردد و این چیز تصمیم گرفته شده است. یگان مانع نیست، مردم نصب کرده ایستادند، لیکن پانل های وارداتی اند. سال 2024 الکی سنگ اولی استحصال پانل های آفتابی در جمهوری تاجیکستان از جانب پیشوای ملت گذاشته شد. من بعد پانل های آفتابی باید که پورا از جانب خود کشور، یعنی که استحصالات داخلی برای آماده می شود، الکی استحصالات خودی می شود که نرخ نیز و تدریج پایان رفته برای همگان دسترس می گردد. امروز هم بد نیست، دسترس است. البته این الکی یک راه الटरनेटिव्ی است که برای تامین استعمالات خودی و کاهش دادن سرباری شبکه‌های برقی است. و رشد و اجراشوی هدف‌های حکومت کشور بسیار وابستگی دارد از به‌واسطه بخش انرژتیکا و حالا یکی از هدف‌های بسیار عالی و سریع‌وقته حکومت جمهوری تاجیکستان این صنعتی کنونی با صورت اقتصادی مملکت است و من فکر میکنم که اجراشوی و سریع عملی شوی این هدف البته وابستگی دارد از نظام انرژتیکی کشور و چقدر شما نیز در بالا قید کردید که همین تأسیس دادن کارگاه و کارخانه‌های گوناگونی که خاراکتر صنعتی دارند اونا خواهیم نخواهیم طلبات با برق را زیاد میگردونند و فکر میکنم باید در همین جا نیز کارگاه و کارخانه‌ها اندیشه داشته باشند که همون تکنولوژی و تکنیک استفاده برند تا اینکه برق نیز با یک صرفه با یک صنعت خوب استفاده شود، چرا که هم استفاده اون توسط تکنولوژی اینا هم اینچنین پرداخت سریع آنها از جانب کارخانه و کارگاه هایی که تأسیس داده میشن، چرا که ما شما میدونیم که این نظام نیز خراجات های زیاد تشکیل میکند، طلب میکند و برای نو کردن این نظام خواهیم نخواهیم خراجات و مبلغ های زیادی ضرور است و در جهان امروز دیده استودیم که همه روزه یک تکنولوژی و تکنیک نوی در سمت ساحه‌های گوناگون روی کار میآید. در نظام انرژتیکی هم این تکنولوژی های نوین روز به روز یعنی استحصال شده ایستادند و باید کارگاه و کارخانه ما در برابر اونی که او با استحصالات مشغول است، او استحصال مال و محصولات راه اندازی میکند، باید از تکنولوژی های نوترین استفاده برد که نیروی برق رو فکر میکنم در حد مینیمالی و سطح خوب اونا ثمرانok البته استفاده برد. در این قسمت وابسته به همین کارگاه و کارخانه ها و رشد ساحه صنعتی میگفتیم. این استفاده چیزی که در بالا گفته گذاشتیم، استفاده ثمره بخش نیروی برق این یکی از هدف‌های اولین درجه حساب می‌کند. اگر که با هدف‌های حکومت کشور نگاه کنیم، هر یک چیز زینه به زینه گذاشته شده است. اگر که نظر افکنیم پیوسته قبل از
қабул гардидани ҳамчун ҳадафи стратегия қабул гардидани саноати кунонӣ бо суръати кишвар ҳадафи қаблӣ ин расидан ба истиқлолияти энергетикӣ буд. Чаро? Чунки саноати кунонӣ бидуни рушди низоми энергетикӣ мушкилӣ ба бор меорад. Чунки мо ҳадафи кишвар таъминоти дохилӣ бо нерӯи барқ бояд ба талаботи ҳамон замона мутобиқ гардонида шавад. Агар ки ин таъмин карда нашавад, аллакай вобастагӣ аз берун ба миён меояд. Истиқлолияти энергетикӣ таъмин намегардад. Бинобар ин ҳукумати кишвар кӯшиш дорад ки аввал расидан ба истиқлолияти энергетикӣ таъмин карда шуда, баъдан ҳадафи саноати кунонӣ ба роҳ монда шавад. Ана имрӯз нигоҳ кунед, чӣ хеле дар боло гуфта гузаштем, дар муддати 10 сол 2600 адад корхонаи истеҳсолӣ, ҳоло он ки мо маишию дигар чиро ба назар нагирифтем, ҳамин қадар зиёд шудааст. Минбаъд низ ҳукумати кишвар дар назар дорад ки корхонаи истеҳсолӣ зиёд карда шаванд, чунки бо афзоиши ёфтани шумораи аҳолӣ ҳамчунин талабот ба ҷои кор зиёд мешавад. Ҷои кор ки талабот ки ба ҷои кор пайдо шуд, албатта ба коргоҳи корхона талабот пайдо мешавад. Ҳамин хусусиятҳоро ба назар гирифта ҳукумати кишвар кӯшиш дорад ки ҳамасола дар баробари зиёд кардани коргоҳи корхонаҳо ҳамчунин истеҳсоли нерӯи барқро ба ҳар роҳи восита зиёд намояд. Аллакай ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт қадамҳои устувор гузоштааст ва ҳамчунин агар ки назар афканем дар паёми худ пешвои миллат гуфта гузаштанд, чандин таҷдиду навсозиҳои аз ҷумла нерӯгоҳи қайроқумро ки агар нигоҳ кунем сол ба сол таҷдид намудани нерӯгоҳҳои мавҷуда ва бунёд намудани нерӯгоҳҳои барқии нав аллакай ин нишон аз он аст ки мо дар самти рушд қарор дорем. یعنی چه خیلی شما درست هم قید کردید، حتی در پیام شما پرزیدنت مملکت تاکید کردن که سال 2027 علاقه اگریگاتی سیوم نیروی برقی آبی روغن مورد استفاده قرار میگیرد و ببینید با استفاده دادن این علاقه جمهوری تاجیکستان با پررگی به استقلالات انرژتیکی میگذارد. اهمیت این نیروگاه بر رشد ساحه‌های گوناگون اقتصادی ملی چی است؟ چگونه است؟ تشکر زیاد. البته وقتی ما روغن میگیم، روغن نه فقط استقلالات انرژتیکی جمهوری تاجیکستان رو تامین میکند، روغن همچنین تاجیکستان رو به یک کشوری صادرات کننده نیروی برق تبدیل میدهد. اگر نگاه کنید اقتدار استحصال نیروی برقی آبی روغن 3600 مگاوات ساعت است. در یک سال قابلیت ازیت اقتصادی ثمره‌بخش استحصال نیروی برق رو به اندازه 13.1 میلیارد کیلووات ساعت تشکیل میدهد. اگر نگاه کنید که این ساده نیست. این یک رقمی هست که خیلی رقم بزرگ است. طلبات به استعمال نیروی برق در حدود اسیای مرکزی 150 میلیارد کیلووات ساعت رو تشکیل میدهد. اگر نگاه کنید دیگر کشورهای همسایه اینقدر اقتدار استحصالی ندارند. این ما هستیم که اقتدار بلند استحصالی چخیلی که در بالا گفته گذاشتیم 527 میلیارد کیلووات ساعت رو ما داریم. جمهوری تاجیکستان دارد. با کار انداختن تمام اگریگات های نیروی برقی آبی روغن طلبات منطقه نه فقط جمهوری تاجیکستان طلبات منطقه تامین کرده می شود. امروز همه امیدی مردم کشور ما و فکر میکنم امیدی حتی مردم منطقه با نیروی بزرگ عصر یعنی روغن است و با انمون مهنت و زحمت شبانه روزه حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه پرزیدنت مملکت محترم امامی رحمان و اون نفرانی که به واسطه در این نیروگاه بزرگ عصر شبانه روزی خدمت کرده ایستادن فکر میکنم و اونها به همین چیز نیاز دارن مردم و باوری هست که با تشبس‌های سازنده حکومت کشور با سیاست خیرتمندانه پرزیدنت مملکت ما این نیروگاه با پررگی البته با استفاده داده می شود و اون هدف و مقصد و نیت هایی که جمهوری تاجیکستان دارد با پررگی عملی می گردد و تاجیکستان رو به یکی از صادرکنندگان بزرگ نیروی برق هم به منطقه و هم به دیگر دولت های خارجی دور و نزدیک تامین کرده می تواند. تشکر زیاد استاد عزیز برای یک صحبت بسیار
хуб вобаста ба самти соҳаи энергетика. ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо буданд устоди донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии Тоҷикистон, номзади илмҳои иқтисодӣ Фирдавс Соибов.